Салому алейкум, апои ман, марҳамат кунед, киртора ден, чӣ хушваққан, апои ман. 140 сомон, апои ман, киртои поплинаки, бори новинка, апои ман, киса дора, апои ман, нигоҳ кунед, кисача дора, гарени баъд фасона кишвака, чӣ фасона сабка хушва, апои ман, киртои поплинак, размерош ай 52 то 60 ҳаст, боварӣ томи, апои ман, ай 52 то 60 ҳаст, апои ман. Лайк, подписка фаромӯш накунед, марҳамат кунед, то 60 ҳаст, апои ман, 140 сомон. Ҳире чӣ хушвақане, гарени баъд фасони баъд, апои ман, успеть кунед, апои ман, ҳире чӣ хушвақан, қадошунам хушу чон то қалн, апои ман, 140 сомон. Ҳама чон ҳаст, боне хеле намудош ҳам ҳаст, апои ман, хелош ҳам ҳаст, апои ман, гарени хушвакан, савзш ҳаст, любой цвет ҳаст, хулоса, апои ман, гарени бад хушу успеть кунем, апои ман. Доставка тамоми ҷо дорем, доставка тамом мекунем, апои ман, Россия, любой ҷо доставка дорем, хулоса, Тоҷикистон, любой ҷо гуфти, апо, тамоми ҷо доставкатон роҳӣ мекунем. Доставкамон дохили Душанбе 20 сомонай ва дигар ҷо ба таксиотон равон мекунем. Хеле марҳамат кунем, апо.